деҳаи вешиси ҷамоати диҳотиёрӣ аз ҷумлаи мавзеъҳои аз сел зарардида ба ҳисоб меравад. офати табиӣ рӯзи 19 июл инҷо омада натавонист иродаи мардумро шиканад ва ба ҳамин хотир буд, ки онҳо ҳанӯз аз рӯзҳои аввал то имрӯз баробари шукргузор будан аз кӯмаки мақомоти иҷрои ҳокими давлатӣ ва аз талоши арзёни истоди шаҳрӣ худашон ҳам муташаккилӣ нишон медиҳанд. пайбордан душвор набуд, ки инҷо аз хурдтарин имконат истифода бурда барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, хоса барқарор намудани иншоотҳои харобшуда ба ҳам омаданд. рӯзе ба ин минтақа омадан шоҳид будем, ки корҳо асосан дар бунёд намудани кӯпруки деҳа идома дошт. мардум хушнудӣ аз он доштанд, ки кӯмаки шахсии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ҷиҳати дастрас намудани масъолаи сохтмон хоса цемент имрӯз мушкили онҳоро осон менамояд. дар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ чун ҳар вақта техника оқилона истифода мегардид. селобҳои лоиқаҳои ҷо ҷо чахш шуда низ маҳз тавассути ҳамин техника аз манзили одамону иншоотҳо сари вақт берун карда мешуд. хулоса рӯҳии мардуми деҳаи вешис сарфи назар аз зарари ба ин мавзеъ расида хуб буд ва онҳо дастгирӣ аз фазои сулҳу ваҳдат, ҷонибдорӣ аз сиёсати халқпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон карданд. дар як вақт шукргузор аз офаридгор буданд ва ин дам як таъкиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, ки чанд муддат пеш барои зарардидагони офати табиӣ гуфта буд, ба хотир омаданд. яъне ки ҳар кас ки бувад бандаи озоди Худо шукрона кунад ба доду нододи Худо. Язонқул Мавлонов, Шоҳисан Солиев аз деҳаи вешисти ҷамоати диҳоти Ёрӣ.